гавҳарабахш мекунанд, дар хурдӣ ҳамира ҷавобша наёфтем. Мегӯянд агар дар хурдӣ ду кас агар падарошон розӣ шуда бошанд, бахшида бошанд, ё бояд ҳатман тӯй кунанд. ҳамин чӣ хел бошад? бале, агар никоҳ карда бошанд, агар ақд карда бошанд ва никоҳ шудагӣ аст, лекин вақте ки ба балоғат расид, соҳиби ақл шуд, ҳаққи инкор кардана дорад. масалан духтар мегӯяд ки ман ба фалонӣ шавҳар намекунам, талоқи ман диҳад. баъд талоқ медиҳад, ҳамин кати тамом. баъди яъне ки ино метавонад инкор кунад, шарт нест. ё бача гуфт ки ман ин духтаре ки падарам никоҳ кардиян, ина ман зиндагӣ намекунам, гӯду талоқ диҳад, мешавад. ин хеле корҳои кардан дар кор не. бигзор калон шаванд, худошон ихтиёр карда маъқулашонро гиранд. хулоса ҳатмӣ нест. вақте ки ба балоғат расид, метавонад ақда бекор кунад, чунки бидуни иҷозати вай ақд шудагӣ аст. ин монанди он одаме ки фаразан падару модараш маҷбуран шавҳар дод, ё зиндагӣ дорад, маҷбуран набошадам. як занак омад гуфт ки ё расулаллоҳ, фулонӣ гуфт, шавҳараша ном гирифт, на дар динаш айб дорад, на дар хулуқаш. ягон айби динӣ ва хулуқӣ надорад. лекин ман баъди ин ки мусулмон шудам, кофир шуданро баъд мебинам гуфт. шояд нияташ ин хел ки яъне ман ин шавҳарро дӯст намедорам, наметавонам шукронаи ина ба ҷо оварда куфрони неъмат мекунам. ӯ пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам вақте ки ман дӯзаха дидам, аксарияташ занҳо буд гуфтанд. саҳобаҳо пурсиданд ки ё расулаллоҳ, ва занҳои кофир буданд? чӣ занҳо буданд? гуфтанд ки кофир буданд. якфурна биллаҳи, онҳо кофири ба Аллоҳ буданд? гуфт не, якфурна билашир, кофирои ба шавҳар буданд. шавҳарашон ба кофир буданд. кофир ба маънои инкор кардани неъмат. шавҳар барои ҳамсар некӣ кардагӣ ҳаст. мегӯяд ки ма раъайту фика хайран қатту, ман ягон маротиба аз рӯзе ки ба ту хонадор шудам то ҳамин рӯза дар муддати 30 сол ё 40 сол ё 20 сол ё 10 сол ягон бор хайра надидам. гуфт ҳамин занак дӯзахӣ аст. чӣ хел ягон бор хайра надидӣ? як мурда таом дод хӯрдӣ? ягон некӣ дод дидӣ? ягон маротиба некӣ кард? яъне агар мутлақо инкор кунад, ҳаминҳое дар назар доштанд пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам. бинобар ин зан гуфт ки ё расулаллоҳ, ман баъди муъмин будан кофир шудана баъд мебинам. яъне шояд куфрони шавҳарро дар назар дошт ва ман мехоҳам аз ин шавҳарам ҷудо шавам, дӯст намедорам хулоса. баъд пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам яъне иҷозат доданд ки ино никоҳашон ботил шавад, ҷудо шавад. яъне ки метавонад ҳамин духтар ё писар ақда бекор кунад, барои он ки дар он вақт ино ақл надоштанд ва инҳо моликият надоштанд. имрӯз метавонад аз ҳамин ҷудо шавад, ҳоли шавҳар накарда ё ки нагирифта. والله تعالی